салом дӯстони гиромӣ, ин лаҳза барномаи нобиғагони фарду аст. манзури шумо. китобхонӣ яке аз роҳҳои муассири тавсеяи ҷаҳонбинӣ ва афзоиши шавқи дониш дар кӯдакон аст. ҳангоми хондани китоб, кӯдак ба олами нави тасаввурот ва иттилоот ғута зада, саволҳои нав ба миён меорад ва ҷавоб ҷустуҷӯ мекунад. фарҳанги китобхонӣ аз хурдӣ боис мешавад ки кӯдак дар мактаб ва зиндагӣ муваффақтар бошад. дар кишварҳои шарқӣ низ саргузаштҳои адабӣ ва афсонаҳои миллӣ аз насл ба насл ҳамчун василаи тарбияӣ истифода мешуданд ки тавассути онҳо кӯдакон ҳакимиву ахлоқро меомӯхтанд. барои кӯдакони 7-11 сола китобҳои расмдор, афсонаҳо ва ҳикояҳои кӯдакона хеле ҷолибанд. кӯдак бояд имкон дошта бошад ки ҳар бегоҳ ё ҳар ҳафта китоберо интихоб ва мутолиа кунад. волидайн метавонанд бо фарзанди худ ҳамроҳ китоб хонанд ё аз ӯ хоҳиш кунанд ки чизҳои хондаашро нақл кунад. ин на танҳо фаҳмиши кӯдакро такмил медиҳад, балки муоширати волидону фарзандро таҳким мебахшад. ҳамчунин ташриф ба китобхона ё хариди китобҳои ҷадид метавонад шавқи китобхониро бедор созад. китобхонӣ дар кӯдак ҳисси таҳқиқотро парвариш медиҳад. ҳангоми дучор шудан бо калима ё мафҳуми нав, кӯдак аз калонсолон мепурсад ё дар луғат ҷустуҷӯ мекунад ки ин худ омӯзиши фаъол аст. шавқи дониш дар муҳити оилавии онҳо рӯёнда шуда, минбаъд кӯдакро водор месозад ки дар мактаб низ фаъолтар бошад ва дар дарсҳо иштирок кунад. оё шумо волидон ва устодони азиз ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо нависед. шарики барномаи мо ширкати Лин Давид мебошад. Лин Давид барои тамоми оила.